дуруд сомиёни азиз, имрӯз душанбе 9 ноябри 2020 сол аст ва ба таваҷҷӯҳатон нашри навбатии барномаи иттилоотии хабарҳои рӯз бо муҳимтарин таҳаввулоти ин соатаи Тоҷикистон ва ҷаҳон. хабарҳоро аз Русия шурӯъ мекунем. гурӯҳи кории иборат аз кормандони Консулгарии генералии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Екатеринбург дар шаҳри Тюмен аз рӯзи 6 то 8 ноябри соли ҷорӣ қабули шаҳрвандони Тоҷикистонро ба роҳ монданд ки тадбири мазкур бо дастури консули генералии Зафар Саидзода равандузӣ гардидааст. хабар доданд аз дафтари матбуоти Консулгарии генералии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Екатеринбурги Федератсияи Русия. иттилоъ дода шуд ки ин иқдом барои сарфа кардани вақт ва харҷи шаҳрвандон нигаронида шудааст ки онҳо маҷбур буданд барои анҷом додани ин ва ё он расмиёти зарурӣ аз шаҳри Тюмен ба Екатеринбург раванд. дар ин раванд ба ҳамватанон ҳам вақту маблағ сарфа гардид ва ҳам мушкилоти онҳо дар фурсати кӯтоҳ дар шаҳри иқоматашон ба субут расонида шуд. масъулини Консулгарии генералии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Екатеринбург гуфтанд ки аксарияти ҳамватанон дар шаҳри Тюмен ба гурӯҳи кории Консулгарии оиди гирифтани шиносномаи биометрии умумии шаҳрвандии хориҷӣ, гирифтани шаҳодатномаи бозгашт ба ватан, маълумотнома дар бораи шаҳрвандӣ, маълумотномаи тасдиқкунандаи ҳуқуқи падару модар ва дигар ҳуҷҷатҳои зарурии ҳамватанони дар шаҳри Тюмен буда барои истеҳсолот маводҳои дахлдори иттилоотӣ омода карда шуд ки ин имконият бо саҳми фаъолонаи раҳбари ташкилоти ҷамъиятии тоҷикон Абдуллоҳ Каримов анҷом дода шудааст. ҳамчунон нафарони хоҳишманд ки мехоҳанд ба душанбе тариқи парвозҳои чартерии равона гарданд низ ба гурӯҳи кории Консулгарӣ муроҷиат карданд. ёдрас мешавад ки тибқи маълумоти пешниҳод намудаи вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурӣ дар моҳи ноябр аз шаҳрҳои гуногуни Русия ба душанбе 112 парвози содиротӣ ба нақша гирифта шудааст. парвозҳои мазкурро ширкати ҳавопаймоии ватании Сомон Эйр анҷом медиҳад. идомаи хабарҳоро бо мавзӯи парвозҳои чартерӣ идома медиҳем. дар мавриди парвозҳои чартерӣ хабарҳо идома доранд. охири ҳафтаи гузашта маълум гардид ки дар моҳи ноябр аз Русия ба Тоҷикистон 112 парвози чартерӣ ташкил карда мешавад ки дар ин бора вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон хабар дод. гуфта мешавад ки дар давраи аз 7 то 30 ноябри соли 2020 парвози ҳавопаймоҳои содиротӣ тариқи ширкати ҳавопаймоии Сомон Эйр аз шаҳрҳои Москва, Санкт-Петербург, Екатеринбург, Уфа, Новосибирск, Сургут, Красноярск, Қазон, Краснодар ва Иркутск тибқи мувофиқа бо мақомоти Русия сурат мегирад. ҳамчунин хотирнишон мегардад ки мусофирон бояд бо худ шаҳодатномаи мавҷуд набудани сирояти коронавируси навъи COVID-19-ро дошта бошанд ки на дертар аз 96 соат пеш аз вуруд ба Тоҷикистон дода шуда бошад. ҳамчунон парвозҳои содиротии ширкати ҳавопаймоии Сомон Эйр дар моҳи равон ба ҷуз аз Русия ба ҷумҳуриҳои Қазоқистону Беларус низ ба нақша гирифта шудааст. ҳамин тавр парвозҳои Душанбе Минск Душанбе ва Душанбе Алмато Душанберо ширкати Сомон Эйр дар моҳи ноябр анҷом хоҳад дод. парвозҳо рӯзҳои 8, 15, 22 ва 29 ноябр ба пойтахти Беларус ва рӯзҳои 16 ва 28 ноябр бошад аз Душанбе ба Алматои Қазоқистон ба нақша гирифта шудааст. ҳафтаи гузашта маълум гардид ки ширкати ҳавопаймоии Эйри Русия низ аз мақомоти Тоҷикистон иҷозатнома барои анҷом додани парвозҳои чартерӣ дар масири Душанбе Москав ва Хуҷанд Сургутро ба даст овардааст. аммо парвозҳои ин ширкати Русия танҳо барои баргардонидани шаҳрвандони Русия ва он нафароне ки дар ҳоли ҳозир ҳаққи вуруд ба Федератсияи Русияро доранд нигаронида шудааст. таҳаввулоти охирини Тоҷикистон ва ҷаҳонро дар ин соат шумо мустақиман мешунавед. аз оғози пандемияи коронавирус ширкати ҳавопаймоии Сомон Эйри Тоҷикистон ки парвозҳои чартерии содиротиро аз Русия ба Тоҷикистон анҷом медиҳад нархи чиптаҳоро боло бурд. дар ҳоли ҳозир арзиши парвози чартерӣ аз Русия ба Тоҷикистон барои як нафар 395 евроро ташкил медиҳад. қаблан нархи парвозҳои мунтазам тавассути ширкати Сомон Эйр ба таври назаррас пасттар буд, менависад Спутник Тоҷикистон. ба гуфта директори генералии ширкати ҳавопаймоии Сомон Эйр Томас Ҳоллам, арзиши нақлиёти хароҷоти нигоҳдорӣ, сӯзишвории таъмири ҳавопаймоҳо андоз ҳаққи хизматрасонии кормандонро дар бар мегирад.
таъкид гардидааст, ки дар робита бо пандемияи коронавирус ширкати ҳавопаймоӣ хароҷоти нав дар шакли хариди таҷҳизоти муҳофизатӣ барои коргарон, мусофирон ва дигар маводҳои безараргардониро харидорӣ мекунад, ки бешак дар ин маврид хароҷоти ширкат меафзояд ва ин низ ба раванди болорафтани нархи чиптаҳо таъсир мерасонад. раҳбари ширкати ҳавопаймоии Сомон Эйр эълон намудааст, ки аз 20 марти соли равон то охири моҳи октябри соли ҷорӣ ҳавопаймои ширкати мазкур барои бозгашти ҳамватанони шаҳрвандони Тоҷикистон аз 10 давлати хориҷӣ 416 парвози чартерии анҷом додааст. шумо таҳвилоти ин соатаи Тоҷикистон ва ҷаҳонро мустақиман дар рӯи мавҷи радиои муҳоҷир мешунавед. Ба мавзӯи дигар мегузарем. ба раиси ҳукумати Федератсияи Русия Михаил Мишустин пешниҳод карда шудааст, ки танҳо шаҳрвандони Русия дар таксӣ дар шароити кори мустақил кор кунанд. Рондани таксӣ ба муҳоҷирон дар мақоми соҳибкори инфиродӣ иҷозат дода шавад. менависад хабаргузории ведомистӣ. муроҷиати дахлдору раиси шаҳри Москва Сергей Собянин, губернатори шаҳри Санкт-Петербург Александр Веглов, инчунин раҳбарони вилоятҳои Москва ва Ленинград Александр Воробёв ва Александр Дразненко имзо карданд. пешниҳодҳо ба ҳукумати Федератсияи Русия дар доираи муҳокимаи лоиҳаи қонун дар бораи таксӣ фиристода шудааст, ки ҳоло дар хониши дуюм дар Думаи давлатӣ ба анҷом расонида мешавад. маълум аст, ки ба лоиҳаи қонун як меъёр ворид карда шудааст, ки ба ронандагони таксие, ки режими махсуси андозбандӣ андоз аз даромади касбиро интихоб кардаанд, яъне мустақилона кор кардан иҷозат медиҳанд. то ҳол қонунгузории амалкунанда истифодаи худмаблағгузориро барои ҳамлу нақли таксӣ бидуни соҳибкори инфиродӣ иҷозат намедиҳад. роҳбарони минтақаҳои дар боло зикр гардида дар муроҷиати худ қайд карданд, ки иҷозат додани таксиҳои мусофирбарро ба ҳайси як шахси соҳибкори дорои шаҳрвандии Русия истифода баранд, на ба ҳайси муҳоҷирони меҳнатӣ. ин пешниҳоди маҳдудкунии ронандагони таксии муҳоҷир дар ҳоле аст, ки муҳоҷирони меҳнатӣ дар тамоми минтақаи Русия зиёда аз 50% ронандагони таксиро дар бар мегиранд. аз муроҷиатномаи роҳбарони чанд минтақа ба ҳукумати Русия маълум шуд, ки 4 минтақаи номбаршуда тақрибан 178 000 таксӣ ё 45% шумораи умумии онҳоро дар Русия ташкил медиҳанд. тахмин меравад, ки мақоми соҳибкору хориҷиён аз кишварҳои иттиҳоди иқтисодии Авросиё гирифта метавонанд ва инҳо шаҳрвандони Қазоқистон, Беларус, Арманистон ва Қирғизистон мебошанд. дар ҳамин ҳол ширкатҳои Яндекс Такси ва Ситимобил шарҳ доданд, ки онҳо гузариши ронандагони муҳоҷирро ба кори мустақил ё худ ба истилоҳи русӣ самозанятӣ дастгирӣ мекунанд. ва дар охири нашри хабарӣ ба Тоҷикистон меравем. дар Тоҷикистон қурби сомонӣ нисбати евро ва рубл коҳиш ёфт, аммо зиёд шудани қурби асъори хориҷӣ, хосатан рубли русӣ, аксари хонаводаҳои муҳоҷиронро хушҳол мекунад. агар як ҳафта пеш барои 1000 рубли русӣ дар бонкҳои Тоҷикистон 131 сомонӣ медоданд, пас имрӯз 1000 рубл ба 148 сомонӣ баробар гардидааст. қурби расмии сомонӣ нисбати асъори умумии аврупоӣ дар ин давра 2,8% коҳиш ёфт, яъне аз 12,1 сомонӣ то 13,35 сомониро имрӯз 9 ноябр дар бар гирифт. қурби расмӣ қурби миёнавазни ғайринақдӣ дар бозорҳои байнибонкӣ ва дохилибонкӣ мебошад. қурби евро ва рубл дар бозори нақд тақрибан дар 100 коҳиш ёфтанд, яъне дар бонкҳои тиҷоратӣ барои ҳар 1000 рубл имрӯз ба ҷои 131 сомонии қаблӣ 148 сомонӣ дода мешавад. ин рақам 17 сомонӣ зиёдтар барои як ҳафта пеш аст, ки ивазкунандагони пули рубли русӣ бо асъори сомонӣ мегиранд. мутахассисони танзимгар инчунин мешуморанд, ки ислоҳ ҳаҷми интиқоли пулро тавассути низоми бонкии кишвар меафзояд, ки ҳифзи манфиятҳои интиқолдиҳандагон аз хориҷ ва шаффофияти интиқоли пулро таъмин мекунад. инчунин дар тавзеҳоти бонкии миллӣ таъкид шудааст, ки чунин тасҳеҳ ба баландбардоштани рақобатпазирии истеҳсолкунандагони ватанӣ, афзоиши ҳаҷми содирот ва инчунин воридоти мурҳои зарурӣ мусоидат мекунад ва аз ин рӯ боиси афзоиши даромади буҷаи давлатӣ низ мегардад. тафсили хабарҳои Тоҷикистон ва ҷаҳонро таи беш аз 10 дақиқа шумо мустақиман дар рӯи мавҷи радиои муҳоҷир шунидед. саломат бошед. дар соатҳои баъдӣ интизори хабарҳои тоза бимонед.